шуруъ аз имрӯз 23 июл дар истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ Орзуи ноҳияи Фирдавсӣ, Шарураи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, Гулхани ноҳияи Сино ва Зимчуруди ноҳияи Шоҳмансури пойтахт басти сеюми истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе оғоз гардид, ки то 3 августи соли ҷорӣ идома меёбад. дар басти сеюм низ чун бастҳои якум ва дуюм дар истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ Орзу, Шарура, Гулхан ва Зимчуруд 948 нафар аз ҷумла 750 нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ, 118 нафар ҳайати омӯзгорию кормандони техникӣ ва 80 нафар тарбиятгирандагони мактаби интернати рақами 1 барои кӯдакони ятим ва бепарастори шаҳри Душанбе фаро гирифта шуданд. хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Шоҳмансур ва тарбиятгирандагони мактаби интернати рақами 1 барои кӯдакони ятими шаҳри Душанбе ба истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Зимчуруд гусел карда шуданд. ба истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Зимчуруд имрӯз наздик ба 250 нафар хонандагон, аз ҷумла 20 нафар тарбиятгирандагони мактаби интернати рақами 1 барои кӯдакони ятими шаҳри Душанбе сафарбар шуданд. мо имрӯз дар басти сеюм барои истироҳатгоҳ хонандагонро ба лагери Зимчуруд сафарбар кардем, ки онҳо асосан аз оилаҳои камбизоат, ятиму нимятим ва хонандагоне ки бисёртар дар чорабиниҳои мактабии фаъолона иштирок карданд. ва сарбаландона мехоҳем ки ин хонандагон бо ғамхориҳое ки имрӯз пешвои муаззами миллати мо барои кӯдакону наврасон ва аҳли маориф кардаанд истифода бурда ин иқдомро мо бо музаффариятҳо дастгирӣ намуда, ҷавобан ба ин ғамхориҳо мо бо хониши хубу аъло ва рафтори намунавӣ бояд сазовор бошем. бояд гуфт ки дар 36 майдончаҳои тандурустию солимгардонии назди муассисаҳои таълимии пойтахт низ бо фарогирии 1600 нафар хонандагон басти сеюми истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон оғоз гардид. ёдовар мешавем ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз 24 май соли 2021 нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба омодагӣ ва ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасони пойтахт тасдиқ гардид. истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Орзу дар назди шуъбаи маорифи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе барои басти сеюм кӯдакону наврасонро қабул менамояд. масъулини сароясати маорифи шаҳри Душанбе ва шуъбаи маорифи ноҳияи Фирдавсӣ 200 нафар таълимгирандагони фаъоли муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ноҳияро ба ин макони истироҳатӣ гусел намуданд. ҷои таъкид аст ки то имрӯз дар ду баст кӯдакону наврасон дар истироҳатгоҳи берун аз шаҳри Орзу давраи фароғати худро сипарӣ намуданд. ҳамасола дар таътили тобистона хонандагон барои омодагӣ ба соли нави хониш ва таъмину фароғат ба истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ ва майдончаҳои солимгардонӣ сафарбар карда мешаванд. мутобиқ ба нишондоди қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе дар соли 2021 онҳо дар 4 давр ба солимгардонӣ ҷалб мегарданд, ки имрӯз басти сеюми он оғоз шуд. хонандагон низ аз ташкили чунин чорабиниҳои фароғатӣ хушнуданд. ман хеле хурсандам ки як қисмати таътили худро дар истироҳатгоҳи Орзу мегузаронам. каме ҳам бошад ва таби мо болида мегардад. ман бо як нерӯи тоза ба соли нави хониш меравам. ман хеле хурсанд мебошам. мо дар ин истироҳатгоҳ дӯстони нав пайдо мекунем ва дар табиати зебоманзари диёр бохабар мегардем. гуфта мешавад ки ташкили истироҳату фароғат барои кӯдакону наврасон муҳим буда он барои ташаккули ҷаҳонбинии онҳо ва баландбардоштани сатҳи ватандӯстию табиатдӯстиашон мусоидат менамояд. ҳамин аст ки ҳамасола аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба ин масъала таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад ва он дар сатҳи зарурӣ ташкилу роҳандозӣ мегардад. зеро дар ин давра хонандагон бо ташкили бозиҳои шавқовар ва озмуну тадбирҳои дигари зеҳнӣ хастагии худро дур намуда барои соли нави хониш ҳамаҷониба омодагӣ мебинанд.